3 сомон 80 дирам савдо шуд. Гандум 3 сомон 80 дирам. Bu gandum 3 сомон 20 дирам. 3.20. Aka, xasi bu. 3 сомон 20 дирам, ҷавоб. 3.20-dan. 3 сомон 30 дирам. Vermadingizmi? Uchuv bermadim. Ноно 2 сомонӣ. Нони гарм. 10 сомон анҷир. Aka, mana unisi chiroyli. 2 сомон 50 дирам помидор. 2 сомон 50 дирам yana. 2 кило 5 сом. Болгарский ҳам хе. 2 сомон 50 дирам. Aka, bu ана сабзи нав 1 сомонӣ. Я ба Америка рӯй мекунӣ? Америка меравам. Пули nechi pul? Инам 1 сом, холодильник 1 сом, сабзии навам 1 сом. Ина картошка 4 сом. Сабзи 1 сом. Сабзи 1 сом, картошка 4 сом. Ана ино 15 сом будааст. Сибир, а? Сибир будааст. Ина помидори майда 2 сомонӣ. Bu nechi pul bolgar? Болгарский 3 сомон. Achchiqlar nechi pul? 8ta 1 сом. 8ta 1 сомон будааст. Ина 70 сом. Bu nega buda endi? Bu parodasi nima buni? Голландский. Голландский будааст, ина 70 сом megan. Mana местный. Bu nechi pul? 65 сом. Ина ин 65 сом. Mana 65 сом. Mana 60 сом. Ина ин 60 сом будааст. Mana 65 сом. 65 сом ина. Mana 65 сом. Ина ин ваям 65 сом. Ғозои калон 180 сомонӣ мега, бо арзон мешудааст. Ана инша 150 мега. Арзон мешудааст. Ина мурғи калони 65 сом, 60 сом мешудааст. Майдат nechi pul? Инам 60 сом мешудааст. Ҳар ду 60 сомонӣ будааст. Ана ино 45 сомонӣ будааст. Нечида? Ина харгӯшо 70 сомонӣ мегӯяд. Ҳамаш як нарх будааст, 70 мегӯяд. Ана я чӯҷа суол шудага. Нечорни чӯҷа? Ана чӯҷаҳоро 20 сомонӣ мегӯяд. Ханта бизан. Ҳай ку аку. Ина 70 сомонӣ. И чанд сомонӣ? 70 сомон акаҷон. 70 сомон? Jo'jalar nechi puldan? Ана ино макёно 60 сомонӣ мегӯяд. Ана сасарка будааст 100 сомонӣ. 100 сомонӣ мегӯяд. Ина иҷада мурғо сафедиш 50 сум. Ана инош Сиёҳ 60 сомонӣ. 65, ина 65 сомонӣ будааст. 50 сум сафед. Ина мурғо 40 сомонӣ будааст. 40 сомонӣ мегӯям. Ина мурғовиҳо 70 сумӣ. 70 сомонӣ мегӯям. А чӯҷасы нечи қӯйд майда? Ин майдаш, чӯҷаш 30 сомон будааст. 250 сум. 250 мегӯям. Ана мурғои сафед 25 сомон мегӯяд, 20 сомонӣ мешудааст. Тухм мекардааст ино. Мурғои Файзобод будааст. Барои тухм. Ина 1000 сумӣ мегӯяд, дута бардача бозор 900 сумӣ кардааст. Айҷа сар мешудааст 900 сум то 1500 сума. Калонош 1500 мегӯяд. Мега бозор. Ин майдоша 900 сомонӣ мегӯяд. Дар иҷа 1000 сомонӣ мегӯяд, бозор 850 900 сумӣ нарх кардааст. 1000 сомонӣ. Ана 1100 сумӣ мегӯяд, бозор 1050 сумӣ нарх кардааст, надодааст. Бандои нағз, баррачаҳои нағз. 1800, 1600 сум, 1000 чанд? 1500 сум ина сафед. Ина майдара 1000 сум мегӯям. Ина 1800 сум бу калон. Ам баррача нечи пул майда? Нечи нест? 200 сум ина 200 сомон савдо харидааст ҳамин баррачара 200 сомон гирифтааст. Баррачаи майда. Ина баррача ина бо якта савдо шудааст 1080 харидааст. Ина баррачаи нағз олизми 12-га. Bir torting бахро. Ина баррачаи нағз 1200 сум харидааст. Лекин баррачаи хушрӯ нағз 1200 сомон харидааст. Савдо шудааст 900 сум. Баррачаи нағз 900 сомон тоза савдо шудааст. Инша 700 сум гирифтааст. 700 сомон харидааст инша. Bu чӣ ба ечкина? Ина 460 сум харидааст инша. Буза 460 сомон харидааст. Sherzod degan bachcha boqqan, Nurmat hojini o'g'li. Ina 1100 сум мега, инша 900 сум мега. Ина ина писар hoji Nurmat Borikardagi, nomi Sherzod. Nomi Sherzod да. Бозор чанд сум кард ина? Ина 930 кар надода. Ина 930 сомон бозор нарх кардааст. Инша чи? Инша 8 кар. 800 сум инша кардааст бозор нарх. 8 8 Ина 1800 сум савдо шудааст. Гӯсфанди калон. Гӯши қанча бор ekan? 40 kilo bor dora. 40 ta? Ana 40 kilo bor doshta. 1800 сум харидааст. Ина дӯстони азиз, дар инҷа савдо шудааст. Чандта ин? 8 та аст? 20 та ина, 20 дона будааст. 950 сомонӣ якҷоя савдо шудааст. 950 сомонӣ якҷоя савдо шудааст. 20 дона. Ана шишако дар инҷа будааст 1500 сомонӣ мегӯянд. Гӯсфандҳои калон нағз 1500 мегӯянд. Дӯстон азиз, бузой будааст иҷада. Ай 400 сум сар мешудааст то 800 сума. Ай 400 сар мешудааст то 800 сума. Бузо нархҳо ҳам хеле будааст. Бузои нав насиб интернетда, ютубда. Shu biyniki o'g'loq. Ҳамисоланги o'g'loq будааст. Ҳамисоланги o'g'loq. Пашмкӯйна ба 40 рӯз омода хӯрда омадаги. Ана 600 мега муомила дорад. 600 сум мега бо арзон мешудааст. Бозор чанд сум кардага? Бозор 450 500 кард. 450 500 сум бозор нарх кардааст. Бозори нав. Ана гӯсфанди калон 1500 сум мега. 1500. 1500 мега, бозор 1300 сум нарх кардааст. Шак будааст.